Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Аллакай имшаб турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳориба дар вазни сабук байни Ислам Махачев ва Боби Грин хоҳад шуд. Ва дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд шумо пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Барои дастгирӣ мо лайкро зер кунед. Мо боша наворро худи ҳозир оғоз мекунем. Инак чихеле ки дар боло қайд кардем, турнир имшаб яъне шаби 26 ба 27 феврал баргузор мегардад ва дар ин турнир ҳамагӣ 11 муҳориба хоҳад шуд. Муҳорибаи Ислам Махачев ва Боби Грин боша муҳорибаи асосии турнир мешавад, яъне охирон муҳорибаи турнир. Аз аввал рақиби Махачев бояд ки Бенел Дариуш мешуд, аммо ӯ дар вақти тамрин осеб гирифт ва аз ин муҳориба даст кашид. Боби Грин боша розӣ шуд ки ӯро иваз кунад. То муҳориба 10 рӯз монда буд ва Боби Грин дар чунин муддати кӯтоҳ вазни даркорӣ яъне 70 килограммро карда наметавонист. Аз ҳамин сабаб UFC қарор баровад ки ин муҳориба дар вазни 72 килограмм баргузор гардад ва шаби гузашта ҳар дуи ҷангваро вазни даркориро карда тавонистанд. Бояд гуфт ки шаби гузашта дар муҳорибаи рӯбарӯ байни ҷангваро каме ҷанҷол шуд ва дида мешавад ки байни онҳо каме бадбинӣ ҳаст. Аз ҳамин сабаб моро муҳорибаи дурахшон интизор аст. Ислам Махачев рекорди 21-1 дошта дар рейтинги вазни сабук дар ҷои чорум қарор дорад. Боби Грин боша рекорди 29-12 дорад ва ӯ дар рейтинг нест. Махачев 9 ғалабаи пайдарҳам дорад ва агар дар ин муҳориба ғолиб шавад, пас ғалабаҳои пайдарҳами ӯ 10 то мешаванд ва бояд ки довталаби навбатӣ барои камарбанд шавад. Акнун дӯстон мегзарем ба қисми асосии навор. Дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда мешавад. чихеле ки гуфтем, турнир имшаб баргузор мегардад ва аз соати 00:30 ба вақти Москва ва 2:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. Муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 3:00 ба вақти Москва ва 5:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнирро телеканали Матч ТВ дар пахши мустақим нишон медиҳад ва шумо метавонед ки пахши мустақими муҳорибаҳои асосии турнирро дар телеканали Матч ТВ тамоман бепул тамошо кунед. ҳамчунин ссилкаи пахши мустақими ин турнир дар телеграм-канали Паҳлавон низ мешавад. Ссилкаи телеграм дар описани видео. ҳамчунин дӯстон, хотиррасон мекунем ки баъди турнир мо ҳамаи муҳорибаҳои асосии турнирро дар телеграм-канали худ мегузорем ва шахсоне ки кор доранд ё шаб хоб мераванд ва пахши мустақимро тамошо карда наметавонанд, метавонед любой вақт ин муҳорибаҳоро дар телеграм-канали Паҳлавон тамошо кунед. ҳатман дар комментария прогнозҳои худро нависед ки дар ин муҳориба кӣ ғолиб мешавад. Дар канал обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.